о айн ай тараф виходи 4 3 мешава ва ай тараф боша виходи 1 2 мешава. дай баям боша торговый центр зелёне ки барои нафарое ки телефонро ба рассрочка мегиранд ё ки барои нафарое ки госуслуги дар коршона синс дар кора инен дар кора сим карта биометр дар кора метавонанд ки ба реалфон муроҷиат кунанд. плюси бо реалфон я навигари дига карда ки ҳозир ма барои шумо нишон метиҳам. метавонанд ки барои госуслуги инен синс омада ай реалфон очишат гирифта ба реалнасия муроҷиат кунед. чӣ хеле ки мебинед дар ин торговый центр медорем даиҷа боша реалфон лай медорем. агар телефон дар кор боша мегирен агар госуслуги дар кор боша ки реалнасия телефонро ба рассрочка гирифтан хоҳен метавонед ки ҳо ба реалнасия муроҷиат кунед. адреси нав барои шумо нишон метиҳам. чӣ хеле десен торговый центр медорем реалфон ма мегзарем ва ай тараф дасти чап боша даиҷа реалнасия мешава ки уже аллакай бачаҳо омадаги ҷамъ шидагиян уже очирадан мана бинед саҳари рӯз кати саат оли 10 ношидай мана. о салому алейкум ако. инаи радной боша дар хизматай карочи наиҷа боша апаи мунира гуфтани апа доим наиҷа метавонанд ки шумо дар хизмат расонанд. телефонҳоро ба насия метиҳа наиҷа боша барои биометрия барои госуслуги барои симкарта барои ҳама чӣ шумо дар хизмат мерасонанд.